Бинандаҳои азиз, салом. Шарҳи муҳимтарин хабару ҷиноятҳоеро, ки аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳафтаи сипаригашта ошкору ба қайд гирифта шуданд, тариқи телевизиони Тоҷикистон пешкаши шумо менамоем. Бо шумо ҳастам Мурухсор Таваллозода. Маводи мухаддир дар баробари таъсири зишт доштан ба саломатии ҷомеа ҳамзамон сарчашмаи содиршавии вазнинтарин ҷиноятҳо мебошад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ ва муташаккилу мусаллаҳ аз ҳисоби фурӯши ғайриқонунии он маблағгузорӣ карда мешаванд. Дар натиҷаи як амалиёти бобарор аз ҷониби кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳи нашъаҷаллоб дастгир ва аз онҳо 25 килограмм воситаи нашъадори навъи ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. Муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор сарчашмаи маблағгузории ҳама гуна гурӯҳҳои ҷинояткор ба шумор рафта, хатари ҷиддие ба амнияту субот ва солимии ҷомеа дорад. Кормандони мақомоти милитсияи пойтахт пайваста ҷиҳати ошкор ва дастгир намудани гурӯҳҳои нашъаҷаллоб тамоми чораҳои заруриро амалӣ месозанд. Аз ҷумла дар натиҷаи як қатор коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як гурӯҳи қочоқчиёни воситаи нашъадор иборат аз 5 нафар дастгир карда шуданд, ки ҳамаи онҳо ба таври занҷиравӣ ба ҳам пайваст гардида, воситаҳои нашъадорро яке аз дигаре қабул намудааст. Дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ нахуст ҳамчун гумонбар шаҳрванд Абдуллоев Зокир Рустамович, санаи таваллудаш 1966, сокини шаҳри Ҳисор дастгир карда шуд. Зимни кофтукови шахсӣ аз номбурда дар умум зиёда аз 2 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира гардид. Зимни тафтишот муайян карда шуд, ки номбурда воситаҳои нашъадорро аз шаҳрванд Саидов Ҷонибек, соли таваллудаш 1968, сокини шаҳри Душанбе дастрас намудааст. Ман аз Саидов Ҷонибек ва нархи 51 003 килограмм ҳашиш ба даст овардам. Аз он 182 граммашро кормандони милитсия дастгир карда гирифтам. Баъди дастгир шуданам аз хонаи истиқоматӣ аз таги яхдон 2 килои ёфта гирифтам. Ман моҳи августи 2023 бо Абдуллоев Зокир маслиҳат карда рафта аз Хушвақт Муҳаммадҷон ба суми 51 000 сомон маводи нашъадор гирифта ба Абдуллоев Зокир додам. Дар идомаи коркардҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсия шаҳрванд Саидов Ҷонибек низ дастгир карда шуд, ки номбурда ин миқдор воситаи нашъадорро аз шаҳрванд Хушвақтов Маҳмадҷон, соли таваллудаш 1979, сокини ноҳияи Панҷ ба соҳибияти худ қабул намудааст. Аз ҷониби кормандони милитсия гумонбари дигари ин ҳалқаи ҷиноятӣ шаҳрванд Хушвақтов Маҳмадҷон низ боздошт карда шуд. Номбурда бошад воситаи нашъадорро бо супориши бародараш Хушвақтов Саидакбар, ки дар хориҷи кишвар қарор дорад, аз писари холааш Ҳафизов Саидаслам, соли таваллудаш 1991, сокини ноҳияи Рӯдакӣ қабул намудааст. Гумоншаванда Ҳафизов Саидаслам маротибаи охирон 30 килограмм воситаи нашъадорро ба даст оварда, ба дигар ҳаммаслакони худ ба фурӯш гузоштааст. Аз ҷумла дар идомаи коркардҳои оперативӣ гумонбари дигари ин гурӯҳи нашъаҷаллоб шаҳрванд Шарипов Абдулло, соли таваллудаш 1976, сокини ноҳияи Рӯдакӣ дастгир карда шуда, зимни кофтуков дар маҷмӯъ аз номбурда 23 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуданд. Бо супориши тағоям Саидакбар ба ман занг зад аз Федератсияи Россия, гуфт ки амхе як борхалтае амуро гир ба ҷо ки 30 кило ҳашишай. Ман амуро гирифтам, ба ҷо кардам дар замини назди ҳавлигимон. Баъди чанд қад пас занг зад, гуфт ки акай Абдулло дабте 24 килоша дар ҳамин дода. Ман аввалои моҳи сентябр аз Хисрбачан 24 кило ҳашишро гирифтам, ба хонаи худам овардам, ба ҷо кардам. Саҳнаи 24 сентябр Саид Аслам Хисрбачан маро занг зад, ки 3 кило ҳашишро гирифта биёр ба назди роҳи калон. Ман 3 килограммро гирифта ба назди роҳи калон рафтам. Дар ҳамин ҳолат кормандони милитсия маро дастгир карданд. Кормандони милиция қатиб ба хона омада 21 килограмми боқимондаи ҳамун маводи ҳашишро 21 килограммро аз хонам, аз даҳлези хонам гирифта додам. Ҳамин тариқ, дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки роҳбарии ин гурӯҳи ҷиноятиро гумонбаршаванда Хушвақтов Саидакрам бар ӯҳда дошта, номбурда айни замон дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дорад. Қобили зикр аст, ки дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоб ба миқдори 25 килограмму 148 грамм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуда, пеши роҳи паҳншавии он гирифта шуд. Айни замон нисбати ҳамаи дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 200 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. Боз аз ошкорёбии ҷинояти дуздӣ хабар медиҳем. Бисёр боиси таассуф аст, ки наврасон даст ба ҷиноят зада, маблағи ба даст овардаашонро дар марказҳои дилхушӣ сарф кардаву вақти пурқимати худро дар чунин ҷойҳо мегузаронанд. Дар ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон аз бемасъулиятии волидайн фарзандони ноболиғи онҳо даст ба ҷинояти дуздӣ задаанд, ки милитсия онҳоро ғофилгир намуд. Майори милитсия Маҳҷабин Абдуллозода оиди ҷиноятҳои содир намудаи онҳо гузориш омода кардааст. Мардуми соҳибтамаддуни тоҷик ба таълиму тарбияи фарзанд аҳамияти махсус зоҳир намуда, барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ҷавонмардиву ахлоқи ҳамида тарбия намудани фарзандони худ пайваста талош менамоянд. Мутаассифона, дар ҷомеаи имрӯза ҳастанд падару модароне, ки нисбати таълиму тарбияи фарзандони хеш бепарвоӣ зоҳир менамоянд ва онҳо аз ин истифода карда даст ба ҷинояту ҷинояткорӣ мезананд. Ноболиғ Наврӯзи Сулаймон бо як тан рафиқаш Абдуалимов Усмонҷон Комилҷонович, ки айни замон дар кофтгоҳ қарор дорад, соли таваллудашон 2005, сокинони шаҳраки Москваи ноҳияи Ҳамадонӣ, аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо мақсади дуздӣ дохили манзили истиқоматии шаҳрванд Раҳмонов Мадвалӣ, сокини ноҳияи мазкур гардида, аз он ҷо 1400 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 40 000 рубли русӣ, 7900 сомонӣ пули нақд, як миқдор ҷавоҳироти тиллогин арзишашон 58 000 сомонӣ ва инчунин ҷавоҳиротҳои нуқрагин аз қабили сиккаҳо тасарруф намуданд, ки бо ин кирдорашон ба ҷабрдида ба маблағи 91 700 сомонӣ зарари калон расониданд. Ҳамчунин, шаби 6 августи соли 2023, тахминан соатҳои 1 ба 2 шаб, ноболиғон Қалуғов Сунатулло Файзимадович, Каримов Абдуалим Фарҳодович ва Алиев Самариддин Нуриддинович, соли таваллудашон 2005, сокинони ноҳияи Ҳамадонӣ, бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади дуздӣ ба ҷамоати деҳоти Қаҳрамони ноҳияи мазкур рафта, пинҳонӣ дохили дукони гӯштфурӯшии шаҳрванд Маҳмудов Абдулвадуд гардида, аз он ҷо як адад табаро гирифта, ба мағозаи хӯроквории шаҳрванд Шамсов Бахтовар, ки дар шафати дукони гӯштфурӯшии мазкур қарор дошт, бо табари дар дасташон буда, ғайриқонунӣ қулфи дари мағозаро шикаста, аз он ҷо 700 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 13 000 сомонӣ пули нақд, як адад гӯшвори тиллогин арзишаш 3000 сомониро тасарруф карда, аз ҷойи ҳодиса ғайб мезананд, ки бо ин кирдорашон ба шаҳрванд Шамсов Бахтовар ба маблағи 24 700 сомонӣ зарари ҷиддӣ расониданд. Ин гумонбарон ба қавли худро шахсони дар дуздӣ профессионал нишон дода, барои ошкор нагардидани кирдори ҷиноятии худ аз дохили мағозаи мазкур як адад базаи хотиравӣ ва инчунин олоти ҷиноят, яъне табаро, ба канали обгузари дар наздашон қарор дошта партофта, маблағҳои бо роҳи муфт ба даст овардаашонро дар дискоклубҳову тарабхонаҳои гаронарзиш сарф намуданд. Ноболиғон Наврӯзи Сулаймон, Абдуалимов Усмон, Қалуғов Сунатулло, Каримов Абдуалим ва Алиев Самариддин дар чанд лаҳзаи ҷиноят гунаҳгор дониста шуда, айни замон нисбаташон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ бо моддаи 244 қисми 2 ва 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад. Дар ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд ронандаи автомошинаи тамғаи Солярис Давлатзода Соҳиб воситаи нақлиёти худро дар самти муқобил монда, ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал расонидааст. Ҳамзамон, ба талаботи қонунии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ итоат накарда, воситаи нақлиёти худро қасдан ба ҳаракат даровардааст ва ба як нафар корманди бозрасии давлатии автомобилӣ, ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт, ҷароҳат расонида, ҷои ҳодисаро тарк кардааст. Оид ба боздошти ронандаи фирорӣ ва ҷалби он ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. Фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ, танзими ҳаракат ҷиҳати таъмини бехатарӣ дар ҷодаҳои нақлиётгард нигаронида шуда, ҳамарӯза новобаста аз вазъи боду ҳаво ё хатарнокӣ ба ҳаёту саломатӣ дар минтақаҳои ба онҳо вобаста шуда кормандони бозрасӣ фаъолият мебаранд. Мутаассифона, ба ин нигоҳ накарда, баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт қонуну қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар ва талабу роҳнамоии кормандони бозрасии давлатии автомобилиро риоя накарда, дидаву дониста қоидастезӣ менамоянд ё бо муносибати дағал шаъну шарафи хизматчии давлатиро паст мезананд. Чунончи санаи 13 октябри соли 2023 тахминан соатҳои 10:25 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Хундай Солярис рақами қайди давлатӣ А878 ХС790 Давлатзода Соҳиб Искандар, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ вилояти Хатлон, ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ воситаи нақлиёташро дар самти муқобил гузошта, ба дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ халал расонидааст. Зимни аз тарафи нозирони хадамоти роҳбонӣ дидбонии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ, ки дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи шӯъба дар ҳудуди маҳаллаи Зарафшони ҷамоати деҳоти Мастчоҳ хизматбарӣ менамуданд, талаб намудани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ, ронанда Соҳиб Давлатзода аз додани шаҳодатномаи ронандагӣ саркашӣ намуда, кӯшиши ҷои қоидавайронкуниро тарк намудан карда, қасдона нақлиётро ба ҳаракат дароварда, ба корманди бозрасии давлатии автомобилӣ сержанти милитсия Ҳамзазода Фаррухҷони Муҳаммадӣ, ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт, ҷароҳати ҷисмонӣ расонда, ҷои ҳодисаро тарк менамояд. Дар натиҷа нозири бозрасии давлатии автомобилӣ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, бо кӯмаки атрофиён ба беморхона дастрас карда мешавад. Гуфт ҳуҷҷата надодум, дара қапид. Ҳай кардум, намедонам чанд қа ҳай кардум, ғалтид, рафтум, дига тарсидум, дига надонистам чӣ кунам, тамом ин қако. Ман кирдои кардам пушаймону. Мақсад ман мегӯм ҳамин ронандаго ки ман дон кардам бесте, нагирезем, ино ман гирехтам, пушаймон шудам. Дар идома ронанда Соҳиб Давлатзода воситаи нақлиёташро дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Зарафшан гузошта, ба самти номаълум ғайб мезанад. Танҳо баъди эълон намудани амалиёти боздошт ба кормандони милитсия муяссар гардид, ки ронандаи фирориро дастгир намоянд. Айни ҳол нисбати ронандаи қоидастез чораҳое барои оғози парвандаи ҷиноятӣ андешида шуда истодааст. Бори дигар ёдрас менамоем, ки хизматбарии бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҳар ҷиҳат ба манфиати ҷомеа аст. Аз ин рӯ нодида гирифтани талаботи қонунии кормандони ин соҳаи мақомоти милитсия ва бадрафторӣ нисбати онҳо қобили қабул нест. Ҳамватанони арҷуманд, дар охири барнома хоҳони онем, ки ҳамеша дар ҷомеаи мо адолату амният пойдор бошад. Тансиҳату хонобод бошед. Хайр.